ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. бародарону хоҳаронам, алҳамдулиллаҳи раббил аламин. Ба дурустӣ ҳама ҳамду ситоиш тааллуқ дорад ба Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло, худои оламиён. Субҳаналлоҳ. ӯ барои мо ҳадия кард аз ҳама моҳи муборакро дар ин беҳтарин тақвими ҳиҷрӣ, тақвими моҳтобӣ ва ин тақвими исломӣ. ва ин аст ҳадияи Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло. мо шукр мегӯем, ки вохӯрдем бо ӯ, дидем ӯро ва шоҳиди ӯ шудем. мо намедонем мо то охир шоҳиди ӯ мемонем ё на. барои ҳамин мо бояд бирасем ба мағфирати Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло. инчунин мо бояд бирасем ба худотарсӣ, ки ӯро мегӯем тақво. ва иншоаллоҳ бояд бо мақсад ва бо ҷуръат бошем. ва мо бояд мақсад гузорем имрӯз, ки мо истифода мебарем рӯзҳои боқимондаи ин беҳтарин моҳро, он гуна ки дар охири ин моҳ захираи мо бузург бошад, инчунин гуноҳҳои моро бахшида бошад Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло. ва аз ин сабаб дар як ҳадис паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд оиди дуои Ҷабраил: вой бар ҳоли он нафаре ки шоҳид шуд моҳи Рамазонро, моҳи мағфиратро, лекин ӯ дар ин моҳ нарасид ба мағфирати Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло. даъват мекунам шуморо, то ки ин моҳи муборакро ниҳоят хуб истифода барем, чунки дар он ҳаст рӯза. рӯза доштан ин худро нигоҳ доштан аз хӯрдан, нӯшидан ва муносибатҳои оиладорӣ дар вақти рӯзона аз тулӯъ то ғуруб рафтани офтоб. инчунин мо бояд аз худ ҳисоб пурсем, ки чӣ гуна суханҳоро бо забон меорем ва чӣ гуна калимаҳоро мегӯем. барои ҳамин паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтааст ба мо: он нафаре ки намегузорад бадгӯиро, гуфтани калимаҳои бадро, яъне дурӯғгӯиро, дашномро, инчунин суханҳои қабеҳро, ва он нафароне ки машғул мешаванд бо корҳои бад, амалҳои қабеҳ, гуноҳ кунанд дар рӯзҳои Рамазон ва инчунин дар шабҳои Рамазон ва ба амалҳои ҷоҳилона машғул шаванд, паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтааст: онҳо вақти худро беҳуда сарф карданд дар нахӯрдан ва нанӯшидан. Аллоҳ ниёз надорад ба он ки онҳо худро нигоҳ доранд аз хӯрдан ва нӯшидан. онҳо бефоида худро гурусна ва ташна доштаанд. барои ҳамин паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба мо гуфтааст, ки баъзе одамон ба даст намеоранд чизеро аз рӯзаашон ғайри гуруснагӣ ва хастагӣ, ва баъзеҳо ба даст намеоранд чизеро аз намозашон, шабона таровиҳи хондаашон, ғайр аз талафоти хоб, нуқсони хоб ва ғайри хастагӣ. бародарону хоҳаронам, аз худи мо вобаста аст бо манфиат истифода бурдани ин вақт, ин беҳтарин моҳи Рамазон. ва ман боварӣ дорам, ки мо аз ҳозир ҳис карда истодаи муборакии ин моҳи Рамазонро. мо қадр хоҳем кард рӯзаро, қадр хоҳем кард он чӣ ки Аллоҳ ба мо ато кард. мо мубориза мебарем бо ғазабамон, бо хашмамон ва бо ҳама он чизе ки дар мо манфӣ аст. дилпур бошед, ки шумо кӯшиш доред то ки аз ин халос шавед аз бадиҳо. шайтон гоҳ вақт мо медонем ки ӯ занҷирбанд аст, аммо ӯ ба мо чунон ҳамла мекунад, ки мо намефаҳмем, чунки мо мебинем ки бисёриҳо ғазабиянд. мо мебинем ки бисёриҳо асабӣ мешаванд ва ҳатто ба корҳои бад машғул мешаванд дар моҳи Рамазон. бо эҳтиёт мешавем, худро медорем ва амал мекунем ва аллакай Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ба мо аз раҳмати худ ато кардааст. мо ниҳоят кӯшиш мекунем, вақте Аллоҳ ато мекунад ҳадияи бузурге, ҳадияи мубораке, мо бояд ба манфиат истифода барем ва аз даст надиҳем. пас бародарону хоҳаронам, мо дорем рӯза, инчунин рост истодан дар намози баъди ифтор. бигзор Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло инро қабул кунад аз мо. биёед ҳаловат барем аз қироати форами Қуръон. биёед бисёртар бихонем Қуръон. дар ин моҳи Қуръон хоҳиш дорем аз Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло қабул кунад инро аз мо ва хоҳиш дорем аз Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло инро барои мо осон кунад.